ассалому алайкум духтара, хубе нағзе ё насоз. Вазиятон гандаи баъд безеба ягон су хайр кинем. арақ менӯшӣ? Не, наменӯшам, не. нос мекашӣ? Не, намекашам. Не. сигарет мекашӣ? Не, хеле бача нестем. ира мегирӣ? сигарет накашӣ бо. ира мегирӣ? ягон сару формаи соз мекунӣ худуда. ягон продукта мебихарӣ мебарӣ хонатон. ягон чӣ мехӯрӣ, хита гишна намон, фаҳмидӣ? ма Я бораи ана ҳисми дигаш аз да чиз наёрам. Салом, чанчадако. Как вам? Как вам, как вы? Да, я знаю, я красивая. Алейкум боби. Ассалому алейкум. Сози тенҷи. Меша, худ сози ҷирак. Ма созим тенҷи. Саломатият хубай. Хуб. Кора чӣ хелай? Кор зур. Рич, шумо рич зур. Сафед. Авторитет охи. Авторитет, а? Ҳар касе мусафедай, ҳама ҷош сафедай. Сафедода рӯшк. Гап нест. ҳар яки шумо аз ин гиёҳ дар хонаатон бояд дошта бошед. То охири видеоро тамошо кунед, ҳозир ҳамаашро мефаҳмонам. бародарое ки язваи жӯлка доред, гастрит доред, язваи 12 ангушта доред, ҳал кардан барои шумо мушкилай, бисёр танқисӣ мекашед, роҳи ҳалли ин мушкилиҳоро ба шумо ширкати шифофармо пешниҳод мекунад. марҳамат желудок тоза аз гиёҳҳои табиӣ 100% кафолат дорад дар сифаташ. илова бар ин бо хондани оятҳои Қуръони Карим тайёр шудааст. бародарое ки мехоҳанд желудики худро заказ кунанд, дар WhatsApp мо нависанд. бародарое ки WhatsApp моро надоранд, дар комментария дар омада плюс монанд, худи ҳозир ман ба шумо WhatsApp худро равон мекунам. таға оли даи садраму дастидаи патсану қатъи арӯсошон сурат мегиранд, хичуна тема мекунанд дар сайту нашодам ё чӣ гуфтанӣ дорӣ? бародаро я хелат мебурӯи қатъи арӯсоту қатъи янгоҳому илтимос қатъиаму янгоҳому набурӯи реклама накуни хидутунаиқа. одамизод чишмаш ганда я хел одам ба чиш нигаҳат мекунад биғиз мешавӣ. Наконец-то вақт шумад. И рӯза ма гаре нижда доштам. алло, Латина чӣ хел? Салом. Ба ресторани Латина омадан метунӣ? матра як сюрпризи майдак дорам. бахшиш сафар, ма омада наметунам. қатъи гуноҳомам. чӣ хел? хай, метунӣ мара фаромӯш кунӣ. эбе алло Аниса, таки ҷои пхе ба Латино биё, я сюрпризи хурдакак дорам. سری زلفی نشد سری زلفی دیگره هست این گونه مسئل آه تو نداری خبره اوتاگو بچه جان زن میتون تا اگر ایم از کو قزاقستان دیپار نمیکنن تا اوکی let's go جمعت مجد يا عيني جمعت مجد أخي حيك على البراش كذا ولا شيء. اگر دوست داشته تلفنش نمیگیره، تلفنت نمیکنه، SMS روی میکنی جوابت نمیده، SMSت نمینویسه، نمیدونی که در چی حاله، در چی وضعیت های، صاف فکری بد نکنین، فقط فکرای خوب کنین. ممکن مردگی باشه. بندتم جوانی
نشست اینجا به کی بسیده شیست است؟ چه یکم من رنگی ره یکم من جانی من وای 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 پسوده اشتگی کنی جونا منا همی احساس شیم کنی منا یردم چشیم کنی منا وای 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 وای